О, тавассози тенҷи. Рӯзи ғалаба табрик мекунем худо ака. 9 май қатъи. Ту дигарро табрик намекунӣ? Кай охи? Ҳамус рафтеста. Саломат бош. Бародарони азиз, кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург, имрӯз бинед 9 май аст. Мардуми тоҷик ҳама баромаданд, ҳама баромада истоданд, то ки ободии Тоҷикистонро боз ҳам ободтар гардонем. Ман мехоҳам кулли мардумро ба ин рӯз табрик гуфта, барояшон ҳамавақт ғолибияти кор, муваффақият орзу дорам. Бигзор ҳамавақт сарбаланд бошанд. Ин аст текстили шаҳри Душанбе. Мондаҳои кор, иди ғалаба муборак шава. Саломат бошем, бародаро. Текстили шаҳри Душанбе. Дар ин ҷо корҳои ремонтӣ рафта истодааст, ободонӣ. Мана бинед, чӣ хел зебо карда истоданд. Аллакай ним аз зиёд ба инҷо бассейнда фонтан мешавад. Хеле зебо, хеле нас, сифаташон баланд, санги мармар сохта ҳастанд. Ино кафел нестанд, санг ҳастанд. Мондаҳои кор, иди ғалаба муборак шава. Зинда бошем, бародаро. Раҳмат, раҳмат барои хизматотон. Саломат бошем. Ин санги мармара ё ки кафе? Санги мармара ё? Саломат бош. Текстили шаҳри Душанберо боз ҳам зеботар карда истоданд. Кулли мухлисони канали YouTube, вақте ки якум бор даромада истода бошед, салом алейкум. Рӯзи ғалабият муборак. Раҳмат барои хизматотон. Саломат бошем, барори кор, бародар. Агар шумо якум бор бошад ки шумо даромадаед дар канали мо тамошо кардаед, албатта подписатсияро фаромӯш накунед, лайк гузоред, поделиться кунед, то ки дигарро даромада тамошо кунед. Дар назди текстили шаҳри Душанбе дорухона ва мағозаи